ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо имрӯз дар бораи аз куҷо бепул тамошо кардани турнири UFC 270 гап мезанем. Чӣ хеле ки аллакай ҳамаи мо шумо медонем, ҳамин шаб мо шуморо турнири бениҳоят беҳтарин интизор аст ва дар карди асосии ин муҳориба набарди сеюм миёни Брендон Морено ва Дэвисон Фигередо ва набарди ду чемпиони вазни вазнин Фрэнсис Нгану бар зидди Сирил Ган баргузор мешавад. Хотиррасон мекунам ки дирӯз марҳилаи вазнкаширо ҷанговарон бо муваффақият паси сар карданд. Брендон Морено ва Дэвисон Фигередо дар вазни 57 кг набард мекунанд. хуб, акнун мегузарем ба қисми асосии видео. мо ҳозир ба шумо якчанд вариантҳои тамошои ин муҳорибаро пешкаш мекунем. Аз ҳамин хотир то охирша тамошо кунед. худи турнир соати 3:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 5 саҳар сар мешавад. Карди асосӣ бошад соати 6 саҳар бо вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 8 саҳар оғоз мешавад. Варианти якум, варианти пулакӣ. Ин саҳифаи расмии UFC Fight Pass мебошад. дар он ҷо нархи як моҳа тамошои турнири UFC 399 рубле аст. нархи яксола бошад 2999 рубле мебошад. Варианти дуюм, ин шабакаи телевизионии Матчбоес мебошад. дар шабакаи Матчбоес шумо аз соати 3:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе аз соати 5 саҳар тамошо карда метавонед. Варианти сеюм, ин шабакаи телевизионии Match TV мебошад. аммо дар он ҷо дӯстон танҳо карди асосии турнирро пешкаши мо шумо мекунанд. Варианти чорум, ин варианти бепул дӯстон. ин телеграм канали Knockout TG мебошад. аз телеграм канали мо шумо силкаи бепули турнирро дастрас карда метавонед, чунки мо ҳамавақт тамоми турнирҳоро силкаҳояшонро дар телеграми худамон пешкаш мекунем. силкаи телеграм дар комментарияи закрепидшуда ё ин ки дар описанияи видео қарор дорад. Варианти панҷум, ин саҳифаи расмии инстаграми мо Knockout TG мебошад. дар инстаграм танҳо ҷангҳои карди асосӣ, яъне набарди сеюми Брендон Морено ва Дэвисон Фигередоро бо набарди ду чемпиони вазни вазнин Фрэнсис Нгану бар зидди Сирил Ганро ба пуррагӣ дар паямои эфир тамошо карда метавонед. ҳамчунин силкаи инстаграм низ дар комментарияи закрепидшуда ва дар описанияи видео қарор дорад. ана ҳамин 5 вариант дӯстон. дар зери видео пешгӯии худатонро нависед ки дар муҳорибаи сеюми Морено бар зидди Фигередо ки ғалабаро ба даст меорад, боз дар муҳорибаи ду чемпиони вазни вазнин Фрэнсис Нгану бар зидди Сирил Ган. ман ҳатман ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. агар шумо то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибу босифатро мо пешкаши шумо мегардонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. мунтазири видеои нав бошед, чунки дар видеои навбатӣ мо Оиди Фаридун Дилов гап мезанем. то видеои навбатӣ, хайр.